Ако ҳози данни момента ралик рафтестай. Баъди вай навик рафтестай. Ана ки ӯ звиздагӣ ӯ давра буд ӯ маззаи худша дошт. Ӯ дига хе звиздагӣ буд. Шаҳбоз Шон МС бехафагӣ гирем голубоӣ буд да. Не ки на айни ҳол репи ваё неправильный репай. Чтоб катя нафар рӯбарӯ нашавам, ам ка дӯстӣ накунам да. Шон МС дар Канадаи портал як видеода мега дар айтим ягона одаме ки мара шу медиди Элон буд. Ҳамун темаи 6/1 охи пандемияи репи тоҷӣ. Хайна ту ина ту ҳамун сол дар дарни реп. Ина ки прав ромада муоқибати 6/1 да. салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғафз кардан мехоҳед, дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад ё ин ки худро фарбе ё хароб кардан мехоҳед ва аз бӯи бадан халос шудани ҳастед, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз софсавдо кӯмак мекунад. Доставка ба Москва ва дигар шаҳрҳои Русия. Рақамҳо дар зери навор ва рӯи экран. Салом алейкум акай Саид. Салом алейкум. Айсулфот хавотир кардасти ака. Механди. Саломататон хуб ака. Шукр ама. Саволи якми мо вақтои охир чӣ ба трек кам ромадаст ака? Хуши репхонӣ нест. Ай чӣ сабаб худи? Сабабе ки ози реп мехонӣ то кадом дараҷа дар кор будан та рӯям просмотрое ва то кадом дараҷа трек гӯш мекунам вобаста ам просмотрое ки ам трек мегира. ва вобаста ба он просмотро маълуме ки уже дар кор нест ами хондани мо. Яъне просмотрое ки вақтои охир трекҳои шумо мегирад шуморо қонеъ намекунад? Не только мараз нашнаму шунавандарам қонеъ накардиста. Ман шунаму шунаванда намехоҳам чиза гӯш кардам. Шояд фикри ман нафарое ки бисёртар трекҳои шуморо гӯш мекарданд оҳиста син солшо калон мешавад. Акри фикри шахсии майда. Иба будаге ва рӯз ба рӯз нафарои нав пайдо мешаванд, реперои нав, шояд сабаб ҳамин бошад. Акай Саид, ба фикри шумо мақсад пеш чӣ хел буд давраи Абада, мисол давраи шумо, давраи Шон, давраи Исмаил, ҳар як нафар мақсад ба 84 як муддати муайян дошт ки звезда буд. ҳозир гуфта метавонед ки амхали звезда дар реп ҳаст ё ин ки не? Мақсад ҳозир амухали звезда нест. Ауда зур аст, просто амухали нест. Хали нафаре ки зуру мақсад маззаи худша дорад, не ки ӯ звездагӣ ӯ давра буд ӯ маззаи худша дошт. Ӯ дига хе звездагӣ буд. Мақсад ӯ давра одамое ки звезда шиданд как легенда монданд. Агар хита бикши бидаронӣ номи ё мемонад хоҳӣ нахоҳӣ. Не ки ба фикрам одамое ки ҳозир звезда шидастанд ё ки 2013-14 ист звезда мешаванд, ба фикрам ҳамун як сол гӯшон мекунанд, баъде ки ҳамун звездагишон рафт тамом ҳамон хел мераванд. чӣ хеле ки мо медонем дар бисёр ҷо қайд кардагӣ хулиси Абадаи шумо кадом треки Абада фанат, кадом мақсад треки Абада дар шумо бигем транги як треки топови шидагие ки то ҳол як гӯш мекунед ҳаст? Якта не чандта яку? То кадом? Ишқи аром 1, 2, 3 гирья накун, рафти парту калитора. ҳама трекош бигем ака и ҳамун трекош ки гарантар маъқултар трекош ки ҳамун вақтҳо хит шида буданд. ҳамун вақтҳо то ҳозира хит шидастиям. бигем ҷои ба ҷоиш нест. вақтҳои охир мақсад трекое ки акаи хисрав мебарорад просмотри кам дорад. То есть ҳамхали ҳамин чизҳо шуморо вай мекунад. Чӣ мегӯям? Зиқ тошту ҳамхали трекои бахва, трекои зур шунаванда надорад. Немат дайхе мегӯм да. Душанбе и ваяй пойтахтай ва дар пойтахт ҳамун хелае ки чизе ки дар дунё рафтестай пойтахт пештар ҳамин чиза қабул мекунад. Ва Абадаву Исмаилу ё ҳамчун шаҳрвандои пойтахт аввал ҳамин репа қабул кардану вақте хондан мухлисои ҳамин нафаро ҳама шаҳрвандои бигем қариб бигем шаҳрвандои пойтахт буданд. яъне якум ҳамин чиза қабул кардан ва ягон ҷой ба ҷоиш нест. ӯ вақтҳо агар хита репер мегуфтӣ мисол дар тарафҳои Қирған ё Кулоб ё ки дигар ҷода мисол 90%, 95% аҳолии ёшо даже бигем ҳамун ҷавоное ки вобаста ба ёшо ҳол як калонсолоро мемонем
репер касе репер буд ё ки реп мехонд ё ки реп гӯш мекард хонданаш гӯш карданаша ранг як чизи нито қабул мекардам аки бехафагӣ гирем галубоӣ буда аки ҳози на данный момент оста реп ба ҳама ҷо рафт кулоб рафт хуҷанд рафт ноҳияи тобаи марказ рафт ва ҳамихе шахсое ки мисол абадашона гӯш мекардан ҳамун давраро гӯш мекардан ё уже дигар чиза гӯш кардестиян ӯ чизеро ки ҳозир дар мисол дар ноҳияҳо гӯш намекунам фаҳмидӣ барои ваё реп устарел ва чӣ хеле ки ту гуфтӣ мухлисое ки одамое ки мухлиси абадашон будан исмаил абада ё ки кешер бо ки сектор 4 ё ки баха 84 мумкин ин одамо уже калон шидану соҳиби ягон вазифа шидану дар мошин бо ягон бародар ё ҳамкоршон мумкин уже изо мекашанд реп бимонанд гӯш кунанда мутаассифона сабаб чӣ шуда метавонад репои безеб ё ки вообщем сини сол ва мегум ку уже дигар чӣ гӯш кардестиян ва ё вообще дигар чӣ фаҳмо ҳазор амадака оянда бугем шумо ҳами нафаро ки айни ҳол хондастиянд ба фикри шумо кира шумо ҳамчун ситораи реп мебинед нафаре ки мисол ранги пешина шояд залора фирқ кунад дар тамом ҷо гӯш кунанд неправилно қабул мекунанд ва ӯ одаме ки мисол шанси ситорашавӣ дора ӯ зал пир мекунад кияй ака ҳози данный момента ралик рафтестай баъди вай навик рафтестай мисол как истини репер хеле реп бигем да репераки репер да мақсад мисол барон ино репераны ва ё уже дигар стадияи реперидан да ва ё мумкин уже вай барон мумкин худаш тоқа концерт намона просто барои репер ё ки агар концерт мона барои мухлиси репа вай мешава невозможно мешава концерт омадан мисол билети ӯ ҳеҷ вақт дигар 30 сум 50 сум намешава барон агар концерт амона мефаҳмӣ вай уже нархи билети вай 200-300 сум мешава вая ай мухлиси реп уже ҷудо кардан вай барои мухлиси репа недоступни шидагия а как доступни барои мухлиси репа ҳамун репере ки дар мухлисаш доступниай мисол навик ралик ленд вале мутаассифона бо мегӯм ки ба ҳар ҳол ба ҳар чанде ки ба навик ралик рафту омад дорум ва мада наздикам ҳастанд не ки айни ҳол репи ваё неправилни репай ай сабабе ки минусое ки ваё да минусое ки ваё мехонанд ӯ минуси реп нестай ӯ минуси ки мухлис мехоҳад калаша биҷумона ӯ номухали минусай фаҳмо ака саволи дигари мо сол чӣ хеле ки мо медонем дар байни реперо бугем дар байни блогеро як мавзӯе ки бениҳоят машҳур шуд як ҳамаи вабое ки омада буд бениҳоят бисёр трек шуд видео шуд ва чӣ хеле ки мо пандемия чӣ хеле ки мо медонем ба ҳамин чиз шумо наздиктар будем ҳамчун духтур мақсад дар хидмати халқ будем барои чӣ ягон трек шумо оиди ҳамин чиз накарда шояд просмотри бисёр мегирифт дар бораи касал охи дебилизма чӣ хеда бораи касал реп мехонӣ причем тут реп и касалии мардум ё ки ман намедонам агар бугӯӣ ки ма труюм ма чизи ҳақиқат мехонам дар чиво ҳақиқат бисёр барои хондан дар бораи касал реп хондан не настолько барои касал хондан буду а сколько пиар қапиданаи ҳамин чиз буда на данный момент давид нажалест и что ты реп хонди вай касал да чӣ фоида кард нафароне ки хоҳиши иштирок дар конкурсҳо доранд ба шумо конкурси сайфиддинро тавсия медиҳем ки аллакай билетҳояш ба тамомшавӣ расидааст яъне охири конкурс дар конкурси мазкур як Ford Focus 2016 Rio 2013 як Hyundai Solaris 2015 ва як 014 инчунин як холодильник як стиральная машина 5 то телевизори плазма 20 то соати дастӣ 20 то телефони Redmi 10 то A10 Samsung 10 та A30 Samsung
10 та اپ 50 سامسونگ. نفری که از همه زیاد بلیت میخرد به او یک آیفون 10 پدرکه کرده می شود و نفری که دیوم شده بلیت زیاد میخرد به او یک سامسونگ اپ 50 پدرکه. نرخ بلیت همگی 500 روبل. کارت اسبربانک در رقم های روی اکران بوده نصب کرده شده است. می توانید معلومات گیرید. چخیلی که ما دیدیم کلیپ لند برومد در اونجا نامای بسیاری نفرها بودن و در اونجا نام شمور هم بود و چخیلی ما میدونیم این حال شما قطعی لندماستر بگیم همکاری داره نزدیکین برادرین مثلا برای چی نام شمور هم در همونجا بود؟ برای که سناریوی چی بود؟ اون سناریو را اگه چه بگیم خودت میدونی که وی جامون پروسه برای تماشابینای توقی تلویزیون برای تماشابینای توقی تلویزیون و سناریوی کلیپش ما مثال چه بگیم придумать کردیم بگیم دا изначально می‌خواستیم لایو کنیم با ما گفتیم دو امیرا وای کنیم ولی اگر آدمایی که نامشون در همونجا دیدن یگان خیلی نیتا قبول کرده باشن якимш ки проблемаи вария сол любой репер метавона ки и дар ай соле ки реп дар тоҷикистон пайдо шид ва то ҳозира рафтеса любой репер дар карьераш як бор хондагия ки ман зуртарам нисбати шумо мисол ман халиям ва халим и репам ҳамун хе буд репи лендам просто клипш кати ҳамун хе падаватш кардем ки мақсади ленд ки ма дани момент зуртарам ай одамоеро ки шумо гӯш мекунен ва ин чизе ки шумо гӯш мекунен мақсад неправилняе типа баъд биёен мара гӯш кунен фаҳмоака ин маъноеро надорад ки ӯ номои одамое ки бидан душманӣ нест просто лен гуфтеса аки ҳама хе позитсия хичавай кард ки чеми ёда мухлисӣ кардам биёен мара мухлисӣ кунен тамом фаҳмо ака агар вақт ақиб гарда ба ҳамин оҷида фикр карда ё секрет шуд агар вақт ақиб гарда давраи ҷадидон шава шумо чӣ кор мекунед то есть ягон амале ҳаста ки дар ҳамин реп шумо اجرا کنید ما ممکن تا سالی مثلا اگر قفا می رفتیم تا سال 2012 را یا 13 را جدیدان نمی رفتم چی؟ نگان استودیو دیگه می رفتم نمی رفتم جدیدان نمی رفتم آیتی نه اون دیگه موضوع سوال دیگه موضوع تو 2012 یا 13 را شاید جدیدان نمی رفتم بعد سال 2013 می رفتم Чебака, интересно. Чтоб катя нафар рубару нашаму, он кай дусти накунем, да? Фаҳмо ака? Нашнусумиш нахсариш. Метавонем факия? Охи, ҳама да маълума, чӣ дар кун? Шаҳбоз Шон МС-ю, чӣ? Фаҳмо ака? Чӣ хеле дар якчанд интервю дидем нави ки МС мега ки ман шогирди Шон набудам ва шумо ҳамчун нафаре ки бо Шон МС наздик будем бо навид бигем чӣ хел бигем хай ҳамчун нафаре ки пеши шумо бисёр мемонанам студиода дар назди шумо буданд Шон МС дар нави ки МС ҳаққи устодӣ дошт ё дора ё ин ки не Шон МС дар нави МС ҳаққи устодӣ охи ман як барномаи дига дам гуфта будам амуре портал абромадаги фаҳмиши шогирду устодира хато қабул кардагиам то што ки вай катиш як бор рафт ё ки айтанаш пули худо кадод ё ки пули ҳамун як сих шашлӣ кадод катиш да як студия шитан ягон чи дар ягон тексташ ягон изменение дровард маъноеро надорад ки ӯ да устода ё ки ӯ да шогирда хай кори ӯ агар бига ки мисол ралик қабул карда агар ралик ҳамун солҳоро чанд қай ки ман да ёд дорум барое ки ралик меомад чи ҷадидон меомаду ӯ вақт Шон як чи дошт сайт дошт сайтш рости гап да ёдам неста ҳамунҷада чи буд администратор буд дар сайти Шон ё ки чизеам хеле кор мекард мақсад рафтуомади ралика кати Шон медонистем то што сахта а то што нави чи хеле рафтуомад дора кати Шон чи хеле дошт точнее ман намедонам не ки тарзи хондан мақсад ё ин ки ягон чи ибрат гирифтан ай хондани Шон да ҳамун давра шояд ягон чи тақлид мекардам
мақсад чӣ хеле мо ба наздикӣ дидем визити 6-1 хеза 20-20 қабул кард. ба назари шумо Карлион нави кемисира мегӯяд систай, то есть барои мора систай. гапа шумо чӣ хел қабул мекунед? То есть нави кемисира дар ҳақиқат сист мебинед барои хеза 20 ё ин ки не? вобаста ба чӣ хеле батл мешава байни Карлиону Навик. Агар мин чиза хеле як раунд бересед, як раунд минус. спокойна қабул кардан дар кора ки агар визифи ваё вобаста ба минус боша, ин ягон ҷои вай ғалатиш нест. бо такрор кардам ки минусера ки бачаҳо Навик, Ралик истифода мебаранд, МС Шурик истифода ки хеле озиё мардум да ҳар хел мардум қабул мекунанд, не ки ҳамун чӣ хеле ки минусҳои да ки ваё мехонанд ҳамун мухлиси хича дора ва чӣ хеле ки мо да просмотр нишон мета мухлиси ё зиёдтара. Не ки мутаассифона дар батл хеле минуса истифода бурдан намешава ва дар батл дар минусҳое ки бояд бихонӣ, яъне минусҳои вазбин, андеграунд мегӯянд ё ки 6 битаву 8 битаву ҳам хеле ин чиза қабул кардан дар кори нави кино систаранд. дар хеле минус да живой хондан. MP3 ман намедонам любой кас дар MP3 любой хе мехона. Не ки живой хондан да дар назди Карлион систай вобаста дар минус чӣ хе хондан ба сухан. Ман бо мегӯм ва дар чанд ҷо аки дар навор мумкин якум бор гуфтам ай бачаҳои хезерам вобаста ба сухан ва қофиябандӣ барон шикорчӣ вобаста ба сухан и ду нафар сахтанд, вале Карлион Навика ма Йогена инани се нафара вобаста ба сухан ва вазни сухан. ма яке ай одамое ки ҳисоб мекунам ҳамин се нафар зря репер шиданд ё шояд шоир бояд мешиданд ва ё ки ҳамун шоираны мутаассифона дар ҳамин замона шоир ба реп муаррифӣ шида байни халқ. фаҳмоака шонемси дар канали Репартал як видеода мега дар айтим ягона одаме ки мара шу медиди Элон буд. ин гап то чӣ андоза роста ё агар рост боша барои чӣ шу медидем? барои чӣ ман вая шу медидам? ман боя бори дига мегӯм ва шояд ин чиз нашава ва шояд ин охирон интервюи ма ҳамчун репер дар бораи худам ва как-то касательно меня и Шаҳбоза шава. ва ин чизам таздиқ шид ки Шаҳбоз чизе бига мақсад мухлисиш бисёрай ва тарафдорош бисёранд ва ин муддати 3 сол 4 соле ки ман прафам баромадаистам мухлисои вай серавно ай кумиршон тарки кумиршон намекунанд, серавно барои ваё кумиршон ваяй ҳақ буд ва чӣ буд. ва Бахшиш дар чӣ праф ромадем? Бахшиш ҳамун темаи 6-1 охи пандемияи репи тоҷӣ. хайна ту ина ту ай ҳамун сол дар дарни реп ина ки праф ромада мо оқибати 6-1 да